ассалому алайкум бародарои ҷонсозен, хубед? саломатитон хубе? Худованд ҳароят шумо нигаҳбон бошад. имшаб шаби лайлақадр буд. бародарои азиз, чӣ орзу мақсад доштед, худованд ба орзу мақсадтон бирасонад ва худованд курса боло кунад, ки ҳама соҳиби хонаву дар мошин чӣ орзуе доранд, ки ба орзушон бирасанд ва безанора зандор кунад, зандорора соҳиби фарзанд кунад. бародарои ҷон, имрӯз 28 апрел соат 7 ба вақти Москва ва 9:07 ба вақти Тоҷикистон. бародарои ҷон, якдонаги лайка меҷиқем, подписатсия мекунем ва курси имрӯзаи мо $1169 сомон, доллар 13.51, евро 12.86, курси туркӣ 200 лира, курси ӯзбекӣ 852,668 сомон ӯзбекӣ. воқеи сарбаланд обод бошед. Худованд ҳароят шумо нигаҳбон бошад.